Приглашениеро бояд ба куҷо равон кунад? Ба ҳамон одаме меояд, ба ҳамонро ё ба ягон ҷои дигара? Ба оиди амнистия ту чиро дар назар дорӣ? Ман намедонам. салом дӯстон, инак ширкати дорувори софсавдо тахфифи соли нави худро оғоз намуд. Барои зиёд кардани риш ё барои зиёд кардани мӯи сар ё барои кам кардани вазни худ ё зиёд кардани вазни худ ё барои зиёд кардани қувваи мардинагӣ ба ширкати дорувори софсавдо муроҷиат кунед. Барои дархостҳои худро равон кардан аз сайти софсавдору истифода баред. Рақамҳо дар рӯи экран. Доставка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия барои соли нав то хонаи шумо бепул мебошад. Шаҳрҳое ки берун аз Россия ҳастанд дар муддати 2 рӯз доставка карда мешаванд. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юристиҷей. Видеои имрӯзаи мо як хабари нав баҳри ҳама нафароне ки дар муҳоҷирати меҳнатӣ дар Россия кору фаъолият мекунанд. Яъне ки як қонуни нав ба имзо расид ки тааллуқ дорад ба кодекси меҳнати Федератсияи Россия. ҳозир ба шумо мефаҳмонем, бо диққат гӯш кунед. шурӯъ карда аз 1 январи соли 2021 дар кодекси меҳнати Федератсияи Россия тағйир ва иловаҳо барои кору фаъолият кардани фосилавӣ ворид карда шуд. Дар ин тағйири иловаҳо омадагӣ аст ки корфармоён метавонанд кормандонро ба кори доимии муваққатӣ ё муваққатӣ гузаронанд. Шартҳои он бояд дар шартномаи меҳнатӣ ё созишномаи иловагӣ навишта шаванд. Дар ҳолатҳои фавқулода интиқоли кормандон ба кори телефонӣ акнун бидуни розигии онҳо имконпазир аст, аммо танҳо ба шарте ки тамоми таҷҳизоти зарурӣ таъмин карда шаванд. Гузариш ба кори телекоммуникатсионӣ коҳиши музди меҳнатро ба амал оварда наметавонад ва шумо метавонед корманди алоҳидаеро ки зиёда аз 2 рӯз тамос намегирад аз кор озод кунед. Яъне ки дар тағйир ва иловаҳои кодекси меҳнати Россия баҳри анаму коргаро омадагӣ аст ки аллакай метавонанд корхонаҳо коргарои худшона ба корҳои фосилавӣ, яъне ки удалёни работа бигем агар равона кунанд. Ва дар иҷа бо омадагӣ аст ки вақте ки коргароро бо тариқи онлайн кору фаъолиятшона пеш мебаранд, и дахл надорад барои паст кардани музди маоши вайҳо, яъне ки барои онлайн кор карданшон музди маошшона кам намекунанд. Ва боз як чизи дига дар қонун омадагие ки дар муддати 2 рӯз агар ки кору фаъолият бо тариқи онлайн пеш набаранд, метавонанд ки ӯ коргара аз кор хориҷ кунанд, яъне ки аз корш метавонанд сирш кунанд. Ва боз дар ин тағйири иловаҳо омадагӣ аст ки аз 1 январи соли 2021 музди меҳнати ҳадди ақал дар Федератсияи Россия 12792 рублро ташкил медиҳад. Яъне ки сар карда аз 12792 рубл анами музди маоши кору фаъолият мекардагиҳо муқаррар мешавад. Пештар агар соли гузаштаро дар назар бигирем, 11653 рубл ай ҳама ойлики пасти Федератсияи Россия буд. Ва ногуфта намуна ҳар коргаре ки дар Россия кору фаъолият мекуна, вайҳо ойликҳои аз ида зиёд мегиранд. Лекин и 12792 рубл музди маош ҳадди ақала, яъне қонунгузории Россия ҳамира муайян кардагӣ аст ки ҳар касе ки кору фаъолият мекуна на камтар аз ҳамин қадаре ки муқаррар кардагиянд бояд ойлик бигиранд. шурӯъ мекунем акнун хондани комментарияҳоро. инак тахфифи соли нави оғоз гардид. Нафароне ки аз дарди дандон азият мекашанд ё мехоҳанд дандонҳои худро сафед бикунанд, ба духтурони дандон дар Федератсияи Россия шаҳри Москва муроҷиат кунед. Ба ҳама намуди дарди дандон онҳо муолиҷа мекунанд. аз номи Юристиҷей муроҷиат кун, бо скидкат мекунанд. Лев Аллаха нависай. Салом бародар, шуморо бо соли нави мелодӣ табрик гуфтаниям. Сарбаланд хонаобод бошӣ. Як савол дорам, илоҷаш бошад ҷавобашро медодед. барои амнистия кай мешавад? ҳамира аниқ мегуфтен. як бори дига соли нави мелодӣ. қати табрик. аллоҳ нигаҳбонат бошад. худованд низ шуморам нигаҳбон бошад. ва оиди амнистия ту чиро дар назар дорӣ? ман намедонам. яъне ки амнистияи маҳбусҳои ҷумҳурии Тоҷикистона дар назар дошта бошӣ агар, мутаассифона ҳоло дар бораи маҳбусҳоро амнистия кардан, яъне авф кардан ягон чи қонунгузорӣ ё ки аз ҷониби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ягон чи муқаррар шидагӣ нест. вале агар депортатсияҳои муҳоҷироро дар назар дошта бошӣ, баъд аз соли нав мумкин баъдои ҳамин 10 моҳи январ аниқ шава барои шахсиятҳое ки нарушениҳои хурд кардагиянд, ҳуқуқвайронкунии маъмурии хурд ҷаримаҳошон дохил шидагианд, мумкин ки пас аз 10 моҳи январ аниқ шавад.
Рамазон Шарипов нависад: салом алейкум акаи Сорбон. Приглашениеро бояд ба куҷо равон кунад? Ба ҳамун одаме меояд, ба ҳамунро ё ба ягон ҷои дигара? Савол мона ҷавоб диҳед. Ҳозир ба ҳамун приглашение омада метавонанд ё ин ки не? Приглашения мо ҳуҷҷати тиббиро дар назар дорем, яъне ки дар ягон ҷо мисол шумо меред муроҷиат мекунед. Ягон шахсияте ки шумое ки дар Россия қарор дорад. Мисол ягон кас мехоҳад ки падарша аз Тоҷикистон ба Россия барои табобат гирифта бибарад. Фарзандаш дар яке аз беморхонаҳои Россия муроҷиат мекунад, ба ному фамилияи падар ё ки модараш як ҳуҷҷати тиббӣ тайёр мекунад ва ура ба ҳамун Тоҷикистон равон мекунанд ва ба воситаи ӯ ҳуҷҷат метавонед ки озод чипта харидорӣ кунед бирен. Лекин инҷа як гапи дигаре ки мабодое ки агар шумо тантон солим ва сиҳат бошаву дуруға справкаи тиббӣ тайёр кунед, ин ҷиҳатда мумкин аст ки депортатсиятон кунанд, чунки шумо фалшиви ҳуҷҷат тайёр мекунед барои Россия дохил шудан. Ба ҳамин хотир агар асос дар ҳақиқат боша, беморӣ вуҷуд дошта боша, бе ягон монеагӣ метавонед ки вориди Россия бишед. Алишер нависад: ака шумо фақат ба пеш аҳамият нате, мардум просто зиққи бад шидагиянд. Бародари азиз, мо аҳамият намедиҳему, лекин агар одамизод зиқ шава, ин маънои ӯро надорад ки бояд як каса ҳақорат кунад ва ӯ зиқиш бирава. Зиқ шидагӣ бошед, назди Худо дуо кунед, Худо талаб кунед ки мушкилиҳотон осон шавад. Чем авие ки медоред як каса дашно мекунед. Александр нависад: салом алейкум бародар. Дар бораи поездҳо хабар нест, кай рафту омад ба Русия мешавад? Мутаассифона ягон хабар нест. Таҷик нависад: салом алейкум Сорбон. Метавонем через Туркия Тоҷикистон равем? Мутаассифона не. Байни Турсия ва Ҷумҳурии Тоҷикистон парвозҳо кушода шидагиаст, лекин мутаассифона шумо наметавонед ки ай Россия ба Турсия биёем, баъд аз Турсия ба Тоҷикистон. Зиёвиддин Собиров нависад: саломат бошӣ бародар, хабарҳои нав ба навро интизорем. Баъзе одамҳоро гӯш накун. Гап нест бародари азиз, моро кӯшиш мекунем ки баҳри одамое ки тамошо мекунанд видеоҳои нав ба нав бировардан гирем. Реал Про нависад: бахшиш ака, лекин бори дуюм аст ки менависам. Номи ман Али. Салом акаи Сорбон. Раҳмат барои ҳамаи ин хабарҳое ки ба мо мерасонед. Як савол доштам. Падари ман дар Новосибирск беш аз 35-40 сол аст ки дар он ҷо гражданин мебошад. Айни ҳол ё ин ки баъди соли нав метавонам ман рафта дар кадом шаҳри Москва набошад ба ман даъватнома рӯй кунад, ман гражданини Россияро надорам. Албатта шумо метавонед ба воситаи анам ҳуҷҷати гражданствои падартон ба назди худаш биред. Ба шумо ҳамун ҳуҷҷатш лозим мешавад ки анамун мақсад шаҳодатномаи русиш гражданствои Россияша рӯй мекунад через факс ва шумо вақте ки аэропорт билет харид мерен, ҳамун метрискатонаву паспортонаву баъдан гражданствои падартона мерен пешниҳод мекунен, дар уҷа проверка мекунанд, баъдан билетон мефурӯшанд. Бародарони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. Ягон саволи дигар бошад, дар поёни видео саволҳои худтона бинависен. Дар канали Юрист TJ обуна шидана фаромӯш намекунем. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.